дар нимсолаи якуми соли 2021 олимони донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуали ибни Сино амалисозии 8 лоиҳаи илмӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ маблағгузоришаванда ва 28 мавзӯъҳои илмӣ ташаббусӣ ва корҳои илмӣ тадқиқотии худро ба роҳ монданд. Ин нуқтаро имрӯз Гулзода Маҳмадшоҳ, ректори донишгоҳ, зимни нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон қайд намуд. ӯ иброз дошт, ки аз ҷониби олимони ҷавони донишгоҳ усулҳои нави ташхисию табобатии бемории сироятии коронавирус ба роҳ монда шудааст. олимони донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон дар ин самт форма фаъолият мебуданд. усулҳои нава табобатро пешниҳод кардаги ҳастанд. дар протоколҳои клиникии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон низ он ба қайд гирифта шудааст ва ҳамаи кӯшишу ғайрате ки имрӯз аз тарафи омӯзгорон ва ҳайати профессорон омӯзгорони донишгоҳ барои бартараф намудани пандемияи COVID-19 дар Тоҷикистон корҳои гӯем ки сабабҳо ба роҳ монда шуда истодааст. ҳамзамон ӯ қайд намуд, ки донишгоҳ барои донишҷӯён шароити хуби муосирро фароҳам оварда, барои омода намудани мутахассисони хуби соҳаи тиб имконоти мавҷударо самаранок истифода менамояд. Инчунин мавсими эмгузаронии донишҷӯёни донишгоҳ хуб ҷараён дошта, марҳила ба марҳила ҳамаи донишҷӯён эм карда мешаванд. Саида Нарзизода, Хаёми Комилҷон барои YouTube канали Ҷавонон ТВ.